масоҳатҳои ду боғи квадратшакл ҳамчун 36 тақсим 22 нисбат дошта тарафи боғи якум аз тарафи боғи дуюм 3 маротиба дарозтар аст. Дарозии тарафи боғи дуюмро ёбед. Савол камтар ҳам геометрия дорад дар дамаш. Саволи нағз аст, ҳам нисбатӣ дорад. Биёед тасаввур кунем ду боғи квадратшаклие. Ду квадратро пешинам ҳаракат кунам. Ин боғи чандум гӯем? Дуюмашро камтар калонтар кунем. Боғи дуюм нисбат ба боғи якум, боғи якум ва боғи дуюм майдатар бояд бошад. Яъне барои тасаввур кардан монда истодам, барои тасаввури мо, яъне ин чӣ мешавад? Баробар кунем ба ҳамчун 36 тақсими 25 нисбат доштагианд. Бояд тарафҳои онҳоро ёбем. Тарафҳо дода нашудааст, лекин чӣ гуфтагианд? Тарафи боғи якум аз тарафи боғи 3 маротиба дарозтар аст. Агар ин боғи якум бошад, боғи дуюм бошад, боғи якум аввал 3 маротиба дарозтар аст. Аз рӯи дода шуда. Яъне x ҷамъи квадрат ки ҳаст, ҳама тарафҳош баробаранд, x ва x. ва вақте ки ин мисолро кор мекунем, чӣ кор мекунем? Масоҳатро ба хотир биёрем. Масоҳати квадрат зарби тарафҳо, яъне x ҷамъи 3 дар квадрат хати каср тақсими x квадрат бояд баробари 36 тақсими 25 бошад. Яъне ин модулро бояд кор кунем. Метавонем қавсҳои кушодаи модули квадратӣ карда x-ро ёбем, лекин бо роҳи дигар ҳаст. Реша гирем ҳар ду тарафро. Решаи ҳар ду тарафро агар гирем, чӣ мешавад? Решаи ҳар ду тарафро агар гирем, реша ба квадратҳо ихтисор мешавад. Дар ин тараф ман x ҷамъи 3 тақсими x мемонад ва аз ин тараф решаи 36 дар аз 6 тақсими 5 аст. ва вақте ки инро кор мекунем, мо чӣ мешавад? Зарби таносубӣ кунем. 5x ҷамъи 15 баробар мешавад ба 6x ва x-ҳоро ба як тараф агар ҷамъ кунем, 15 мешавад ба 6x минуси 5x. албатта ки x ба чӣ мешавад? X баробари 15. яъне аз инҷо чӣ маълум мешавад? Квадрати майда ин тарафҳош 15 аст ва квадрати калона тарафҳош чӣ мешавад? 18. вақте ки мо масоҳатҳошонро менависем, 15 квадрат чӣ мешавад? 15 квадрат баробари 225 ва 18 квадрат чӣ мешавад? Квадраташ 324. вақте ки мо инро менависем, вақте ихтисор мекунем ба 36 тақсим 25 баробар мешавад. яъне аз инҷо чӣ маълум мешавад? Дарозии тарафи боғи дуюмро, яъне боғи дуюм ба поёна 15 мешавад.